با هم نشینیم. муяссара деҳқон ва сокини 27 солаи яке аз деҳаҳои шаҳри Конибодоми вилояти Суғд мебошад. Замони ба дунё омаданаш оғози ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон буд. Дар оила фарзанди аввалин мебошад. Дар натиҷаи никоҳи хештаборӣ падару модараш дар оилашон боз як духтару ду писар тавлид шуданд. Бо мақсади дур нашудани пайвандону мустаҳкам кардани риштаи хештаборӣ бо розигии волидайн падараш ба духтари холааш издивоҷ кардааст. никоҳи хештаборӣ бошад натиҷаи худро дар солимии фарзанди аввали оила қаҳрамони гузори шумо нишон додааст. Зотамонда лекин ягон майба дошта нест. Фақат ман, чунки падару модарам хола бача мебошанд. авлод. Ман худашам мехел талош шуда, яъни модарзод. гарчанде мактаби миёнаро ба мисли ҳамсолонаш нахонда бошад ҳам хату савод ҳам дорад. таълими хонагиро гирифтааст. соли 1992 ба дунё омада то соли 2012 арӯбачаи мавъюбина дошт. падару модараш кӯшиши харидани арӯбачаро карданд, аммо худи муяссара рад кардааст ба хотири шарм доштан аз истифодаи ин гуна нақлиёти дучарха. Фақат хонанда мештам, таълими хонагиро гирифтам 2001 сол. Чунки ман 7 сола будagi manda operatsiya shudagi budam почкам ба, яъни яктага мекунем, якта почкаша кунем, агар солим шавад, баъд дуюма шавад даст ба мегузарем, чунки ман ҳарду даст, ҳарду пой. ба гуфти муяссара замони хурдиаш волидайн бисёр кӯшиши табобат карданро карданд, аммо нооромиҳои он вақтаво камчини маблағ имкониятҳои доштаро бурдааст, ки дар натиҷа духтари орзуҳо то имрӯз орзуи ду дасту ду пои солимро мекунад. Бай вақто донор дар кор шуд, намедонам па як ваҷа мехел, ҳамин ки вай нашуд, дигар ҳаракат накардем. бо гузашти вақт орзуи мактаб рафтанро кардааст. хостааст аз байни ҳама хостаҳояш ин ҳам амалӣ шавад, аммо то чӣ андоза имкониятҳо ба хостаҳо имконият медиҳанд ки амалӣ шаванд. рафта хонагиҳо газнакон кардам. 8 солагим сар карда ман таълими хонагиро гирифтам. маълима омда дарс додам манда. вақте падару модараш ба муҳоҷират мераванд, ӯ дар тарбияи бибияш мемонад ва модаркалонаш мегӯяд ки ҳарфу рақамро медонӣ, ҳиҷоҳоро пайваст карда калима сохта метавонӣ, пас дигар ҳоҷати хондан нест. Чорта фан дарс медоданд, чунки мактаби Максим Горки аз тарафи мактаби миёна рақами 20 маълима омда дарс доданд. якум маълимам деҳқонова мамлакат буданд. то 8 ё 7 синфа мо байнанда як сол маълима наомадам. очам гуфтиянд ки мо чихел мешинем, чихел бачкон катию на биёд не номаша навис хонда тонис бас 8 синфа хондам, лекин ман ба шаҳодатнома надодам. дар Конибодому дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят намоиши фурӯшу маҳсулотҳои дастӣ анъанаҳои миллӣ баргузор мешуд. ҳатман иштирок мекардам ва маҳсули дастам албатта ҳам харидору ҳам тамошобинони худро пайдо мекард. ман муҳрабофиро сар кардам. аввал энту сохтам, соли энту уже сараманда фантазия ҳома сохта, чунки ман бекор шидана қавай намекунам. сохтаги ҳом бисёртар шуд. ҳамин гуҷонда ё қасри арбоб, ё хуҷанд, ё Конибодом ба виставка, ё мактаби санъат, ё қасри мошинсозон виставка бошад, даъват мекардам, гуром мерафтам. дар рӯзи офтобӣ идона бо раиси шаҳри Конибодом рӯбарӯ шудааст ва шаҳрдорӣ аз духтари орзуҳо ниятҳояшро пурсидааст. ман гуфтам ман орзу дорам ки коляскам бошаду худаш рам мерафтагӣ шавад, чунки ман коляскама худам хай карда наметавонам, дастам намешавад. баъд амунанда ман бисёр мақсадом мерасам ки ман мехоҳам расмкаширо ёд гирам ё ягон мусиқава равам. бигзор ягон кас пешаманда овора нашавад, худам рафта худам биём. ҳамчунин аз раиси шаҳр барои пешрафти тиҷорат телефони мобиливу арӯбача дархост кардааст, ки ин орзу ҳам амалӣ шуд. гуфтам ки ман орзу дорам телефонам бошаду памяташ бисёр бошад. ман бисёр сурат фурӯмедана дӯст медорам, интернет медорам. сохтаги чизома интернет мемонам ва мухлисо пайдо карда клиентҳо тайёр карда кор мекунам. ба сехи ҳунарҳои мардумӣ ки дар он ҷо занони имкониятҳои маҳдуд доштаро қабул мекарданд даъват карданд. чанд муддат кор карда баъдан хоҳиш кардааст ки барои дар алоҳидагӣ фаъолият кардан як бино ё ҳуҷра диҳанд. ин орзу ҳам амалӣ шуд. дар он макон бо шогирдонаш ки бештар аз 100 нафаранд ҳамин ҳунарро ба табри пулакӣ омӯзондааст. масъули дастонаш зиёд шуду талабот бештар. баъзе аз муштариён эълону тарғиботро аз сомонаҳои иҷтимоӣ пайдо карда фармоиш медиҳанд, аммо на ҳама омада сари вақт фармоиши худро мегиранд. ҳатто баъзан мебаранду пулашро намедиҳанд. ва буд ҳолате ки як нафар барои яксолагии фарзандаш суруд дархост кард. омода кардам, аммо то имрӯз пулашро надод. айни гуфтаги рӯзашон як рӯз пешамун азодрӯзи писарчишон як рӯз пеш ман тайёр карда сурудҳои тайёр кардам. он кас ҳоло ҳам пулаша надодам. 620 сомон ахудам бура.
шуда мисад бисёр мешад. дар баробари ин сурудхонӣ ҳам мекунад. дар ин бахш низ мухлисони зиёд дорад. дар чорабиниҳои фарҳангӣ шаҳр ва барномаҳои консертии сарояндаҳои маъруф низ даъват мекунанд то муяссара якчанд суруд сарояд. Мардумо дар омсудиам бурумсен унҷа консерт, лекин вай дуюмитаж ман чихел мебурам, чихел аку маҳиминаш ойкара ман гистам ки шумо манам оварда камя гифта масхара мазоқ карсади то. Диловари бахтовар консерт мондан ва ё таклиф кардам ва ё кичи якта суруд хондам. ин суруд боз ҳам бисёртар одамои ҷалб кард. Таклифҳо аз тарафи ҳукумат шуда монад. Ман рафта ҳозир метавонам дута сурудхона табрик кардам омада. Спасибо за то, что ты могла зажечь сегодняшнюю сцену и подарить столько тепла. баъзан маврид ҳангоми баромадҳоям дар консертҳо, дар тӯйҳо ё иштирок дар семинарҳо модарамро бо худ мегирам то ин ки дар роҳраву дохили бино бароям мушкил нашавад. муяссара ҳамчунин мегӯяд ки ҳама ороишоте ки месозам аз тахайюлоти худам меофарам. бекобран меҳнат намекунам. ман аввал хеломанда сохта мегирам, ҳамун сохтаги чизам худам ба маъқул мешад. чихел сар карда чихел то охираше мерад ва ёш вай мешад пеши чишмам мебиёрам. вай маъқул шуд ки сони ман месозам, бехуда ман намесозам. рӯзе устод толиби озарахш ба дидорбиниам омад. ҳамсарашон ки чи ман через интернет шинос шудагӣ будам, даъват карда будам омда интервю гирифтан ва поёми сух гуфтаги журналашон ба меҳмон шудам. дар қасри фарҳанг озмуни аз ҳама беҳтарин ба истилоҳ лучив сех баргузор кардид. муяссара низ иштирок карда соҳиби тӯҳфаву медал гаштааст. дар яке аз консертҳо бошад бо сароянда далер кутузов сурудхонӣ кардааст. ҳангоми барномаҳои консертии сарояндаҳои ӯзбекистон дар шаҳри кунибодом низ даъват мекунанд. меҳроҷон маҷидов аранҷировкаҳои сурудома тайёр мекунам. ман записаш барафта мебиём, машқ мекунам хонанда. муяссара мегӯяд ки ман худамро 100% ба касе бовар карда наметавонам, зеро медонам ки агар ман оила барпо кунам аз он метарсам ки бо гузашти вақт аз ман равад. фарзандашон 3 ё 4 пафта дуюмаша никоҳашон мемегирам. ман хиёнату бахшида наметавонам, чунки духтари хеле бадрашқ ҳастам. ба гуфташ мисли ҳамсолону дугонаҳояш орзуи пироҳани арӯсиро накардааст. барои арӯс шудан не обязательно шавҳар кардан. маслан ваёма фурӯхта пулама ҷамъ карда як бор салон барафта почта дида сурат бафурӯм. ана ман арӯс. хушбахтиро дар орзуҳову солимии аҳли хонадонаш мебинад ва мегӯяд ҳар нафаре ки мисли ман имкониятҳои маҳдуд дорад набояд худро дар зиндагӣ дилсард бинаду кунҷи хона нишинад. ҳар ҳаракат баракат дорад. аман монад амин сурудо мемонад. якта дута хай орзум ҳамин буд ки аман ҳеҷ набошад 15 сурудхона. бояд 15 сурудхона, лекин мақсади ситора шудан надорам. қудратло раҳматуллоев, Нодирин Насимзод, Паёми рӯз.